Алло? Бале? О, бисёр хуб. Маро бубаш. Ман омада истодам. Алан, ба ту чӣ шудааст? 你是怎么搞的？就这几张板， Ту ин чанд саҳифаро ғалат кардӣ. 糊涂。 Кӯл дар куҷост? Кӯҳҳо чӣ? Замини зебои тоза чӣ? Ҳатто ягон расм нест. Ба ту чӣ шудааст? Маро бубахш. Ту дар ин ширкат бори аввал нестӣ. Ту ҳамоно ба кор дер меоӣ. Баъд ту чӣ тавр барои кормандони нав намуна мешавӣ? ҳатто ягон расм нест. Ба ту чӣ шудааст? Алан, аз садамаи инҷониб мо воқеан дар бораи ин гап назадаем. Ту худро хуб ҳис мекунӣ? Бале, ман хубам. Хуб набошад бирав ва чанд акс бигир. Баъди 2 ё 3 рӯз биё. Алан, ман медонам ки ту дар хона ҳастӣ. Ман худи ҳозир мошинатро дидам. Ман танҳо хостам бипурсам ки оё ту хӯрок хӯрдӣ? Ман медонам ки ту маро дидан намехоҳӣ. Ман биринҷро дар ин ҷо мемонам. Лутфан худат бигир. Сангҳо аз шаҳри Дабан сахт ва ҳамворанд. Харбуза бошад калон ва бомазза. Ин хонуми ҷавон бо мӯи дарози тойчамонанд, бо 2 чашмони зебо. Агар ту шавҳар мекобӣ, лутфан ба ман ба шавҳар баро. Маро бубахш. Ман мехоҳам танҳо бо занам бошам. Янран, ман ба канори шаҳр меравам то чанд акс бигирам. То чанд муддат наметавонам назди ту биёям. лутфан худро эҳтиёт намо. Сяою, оҳиста-оҳиста, пеши поятро бубин.
сиаою оҳиста оҳиста пеши поядро бубин. падарҷон, модарҷон, тез бошед. Шумо ба мисли туқумшулуқ оҳиста меравед. нигоҳ кунед. эҳа, гурги калони бад дар инҷост. аҳа, гурги калони бад сиаҳоро юро мегазад. гурги калони бад модарҷонро мегазад. худ аз поён фаро. сиаою модарҷон ғулғулак мекунад. оҳ не, бузҳо гул мешаванд. модарҷон, рафтем ба сари онҳо. шитобед. аз коштани ғалла ҳар сол чӣ фоида аст? аз он пул ба даст намеояд. оё мо имсол ҳама ғалла мекорем? сараввал ман мехоҳам чанд сум кор кунам. соли гузашта тамоми сол ман дар ин шаҳр кор кардам ва чизеро ба даст наовардам. моҳи оянда рӯзи таваллуди сиаою мебошад. ӯ 1 сол калонтар аст. биёед ғалларо фурӯшем ва ӯро соли оянда ба мактаб барем. мактаб? ва баъд дар шаҳр зиқ шавам? илова бар ин, сиаою заиф аст. ӯ аксари вақт бемор мешавад. чӣ тавр? ӯ барои ақибмондагиаш кӯшиш мекунад? ҳатто агар ӯ натавонад кӯшиш кунад, мо бояд ба ӯ имконият диҳем, то ба қадри имкон ҳарчи бештар омӯзад. ин беҳтар аз бесавод будан аст. ман ягон калимае намедонистам, вале ман ҳардуи шуморо кӯмак кардам. ҳамин тавр не? чӣ сухани бемаънӣ? ман дар бораи таълими кӯдак ҳарф мезанам. фикри ту нодуруст аст. барои чӣ фикри ман нодуруст аст? ту чиро медонӣ, занак? модарҷон, модарҷон, ягон мушкиле нест. ман набояд ба мактаб равам. лутфан бо падарам даъво накунед. сиаою бисёр итоатгар аст. модарам бо падарам дигар даъво намекунанд. хуб? сабадро дур бар, сиаою. модарҷон, ин чист? ин китоб аст, сиаою. бубин, инҷил. инҷил? сиаою, ин номи ту, рейн. модарҷон, ин чист? ин калимаи шамол аст. сиаою калимаи дигар рад аст. мефаҳмӣ? модарҷон, ин одамон киҳоянд? одаме ки дар мобайни ин акс аст, модари модарат, бибият мебошад. моҳоям ин қадар ҷавону зебоянд. сиаою, ин хориҷӣ доктор нилсон бел мебошад. дар паҳлӯ духтари ӯ рут мебошад. дар он солҳо доктор нилсон ва рут зуд зуд ба деҳаи мо меомаданд ва мардумро табобат мекарданд. ана ҳамин тавр рут ва бибият дӯстони хуб гаштанд ва рут ин инҷилро ба бибият дод. ӯ инчунин бибиятро хондану навиштан омӯхт. сиаою, дастатро ба модарат деҳ. биё, ман инро ба ту бибандам.
мо ба мушкилӣ дучор шудем. Нархи ғалла имсол паст фаромад. Мо барои ҳеҷ чиз кор кардем. Бале, имсол ман ба ту мегӯям, мо ҳатто наметавонем ба мардуми шаҳр ғолиб оем. Оре, ҳамин тавр не? гӯш кун. Мо ҳатто дар ин шаҳр кор кардем ва ба даст овардани пул ҳанӯз ҳам мушкил аст. Баъдан мо ҳанӯз бояд андоз супорем. Онҳо ба мо кишоварзон нигоҳ мекунанд. Мо хеле бадбахт ҳастем ки кишоварзем. Пешхидмат, чӣ чизи хуб доред? ана меню, шумо чӣ мехоҳед? Ба ман як торти гандуами ва карам диҳед. ҳозир. мардум ҳеҷ чиз надоранд ки бо он фахр кунанд. Ман боварӣ дорам ки онҳо низ ҳамчун кишоварзон оғоз карданд. Пешхизмат, таомҳоро биёр. Ту чӣ кор мекунӣ? Ту акси чиро мегирӣ? Одами шаҳр дар ин ҷо чӣ кор мекунад? Оё ту ягон кори дигаре надорӣ? гӯймӣ накун. Ман як хабарнигор аз шаҳрам. Ман ягон зарар намеоварам. баъд чӣ агар хабарнигор бошад? Оё ба ту дидани мо бечорагон бо либосҳои пора хуш аст? Ин тавр гап назан. Оё мегузоред ман бифаҳмонам? нусхаҳои филмро ба ман де. Ман ягон негатив надорам. Чӣ тавр дурбини акосӣ негатив надорад? хуб, ман ягон чизро ба ту фаҳмониданӣ нестам. Ман рафтам. Ту наметавонӣ биравӣ. нарав. Не. амакҷон, амакҷон. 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 дӯсти кӯчакам, ту хуб ҳастӣ? амакҷон, ба ту чӣ шуд? ҳеҷ чиз. биё, амакат ба ту нӯшокӣ медиҳад. ташаккур. намеарзад. амак, шумо аз куҷоед? барои чӣ шумо дар ин ҷоед? оё шумо барои худ дӯст мекоред? оё шумо полис ҳастед? оё бо боздоштани одамони бад машғулед? чаро ту мегӯӣ ки ман полисам? падарам гуфт ки дар ин шаҳр одамони ганда ҳастанд, вале ман фикр намекунам ки ту ганда ҳастӣ. бинобар ин ту дар ин ҷо бояд барои боздоштани одамони ганда омада бошӣ. амакат полиса нест. ман аксбардор ҳастам. амак, шумо ба куҷо меравед? оё шумо дар ҳамин наздикӣ кӯли хеле зебо доред? бале, он аз ин ҷо он қадар дур нест. ту метавонӣ роҳро ба ман нишон диҳӣ? хуб. чӣ шуд? рафтем? падару модарам гуфтанд ки ман бояд аз бегонагон худро дур гирам, махсусан аз одамони шаҳр. пас ман чӣ кор кунам? номи шумо чист? номи ман Алан. номи ту чист? ман Сиоаю. Сиаою. номи дилчасп аст. акнун ки мо номи ҳамдигарро медонем, мо акнун дӯст шудем. модарам маро барои бурдани ту ба ин ҷо айбдор намекунанд. рафтем. амакат бояд ба ту Сиаою нагӯяд. ман бояд ба ҷои он туро духтараки шайтонак номам. Сиаою, мумкин ман аксатро гирам? ҳа. амак, ту худро хуб ҳис мекунӣ? ман хубам. ман фақат дар бораи гузашта фикр кардам. Сиаою, амакат як духтарча дошт ки ӯ айнан ба ту монанд буд. амак, ин ҷо нигар, пахш кун.
Сяо Ю, ки ба ту ин лентаро дод? ин аз они модарам аст. Аз они модарат? ин аз китоб нест? 书上面的。 дуруст чӣ тавр донистӣ? ман танҳо гумон бурдам. чӣ иттифоқе? амак ту дар бораи чӣ фикр мекунӣ? ҳеҷ чиз чӣ тавр модарат аз он китоб дарак ёфт? ман намедонам, беҳтараш аз худи модарам пурсед. ту инчунин метавонӣ ба ман хондану навиштанро ёд диҳӣ. мардуми шаҳр бисёр медонанд. рафтем. бисёр хуб. модарҷон! ҳа, салом. салом. як бори дигар хуб бихон. хуб, бихон. хабарнигор жанг, истироҳат кун. лутфан каме дигар гиред. о ташаккур, ман аллакай зиёд хӯрдам. бубахшед ки наметавонем чизи беҳтаре бароятон омода кунем. ту набояд ташаккур гӯӣ. ман бояд гӯям ташаккур. агар он барои ту намебуд, Сяою меафтид. хуб, ин кори дуруст буд. ҳамин тавр не? Сяо Ю. модарҷон, чаро мо амакро ба наҳорӣ даъват намекунем? бале, хабарнигор жанг, лутфан ба наҳорӣ биистед. оҳ, ман дар бораи фикр мекунам. дар бораи ягон чиз фикр набояд кард. мо оиди ҳама чиз ғамхорӣ мекунем. воқеан ман хостам ба ҳоҷатхона биравам. ман оби бисёр нӯшидам. ҳоҷатхона дар он ҷост. биё, ба ту нишон диҳам. хуб, рафтем. ана ҳоҷатхона дар он ҷост. хеле хуб, ташаккур. модарҷон, мо метавонем амакро даъват кунем то якчанд рӯз бо мо биистад. ӯ бечора як мебошад. духтарчаи аблаҳ, ӯ дар куҷо хуб меравад? ва оё ту фаромӯш кардӣ ки чӣ қадар падарат мардуми шаҳрро бад мебинад? Сю Юан Сяо Ю. бубинед, ин сепҳоро ман барои шумо харидам. гӯимин, ту куҷо рафта истодаӣ? ман ба ҳоҷатхона меравам. оҳ, ин шумоед? шумо дар хонаи ман чӣ кор мекунед? ба ҳоҷатхона меравам. шумо дар хонаи ман чӣ кор мекунед? ман аз ҳоҷатхона истифода бурдам. чаро шумо мезанед? шумо чӣ кор карданед? гӯимин, рафтем. хабарнигор жанг меҳмони мост. падарҷон, ман амакро даъват кардам. шумо падари Сяо Ю ҳастед? бале, баъд чӣ? гӯш кун, ман ба шумо ягон кори бад надорам. ман фикр кардам ки Сяо Ю бисёр дӯстрӯяк аст. бинобар ин ман бо дӯстрӯяк будан фарзанди ман чӣ кор дорад? шумо чӣ мехоҳед? бигзор бифаҳмонам. ман ягон нияти бад надорам. оё шумо мехоҳед кӯдакамро бидуздед? бас кун, гӯимин. дигар чӣ гуфтан мехоҳӣ? гӯимин, бас кун. 还有啥解释的？ дигар чиро метавонӣ бифаҳмонӣ? 你还有啥解释的？ 你我 халтаи ман бигираш. аланжанг, охир бедор шудӣ? ту якчанд рӯз беҳуш будӣ. зану духтарам куҷоанд?
ҷаноби жанг, зани шумо осеби сахти сар дидааст ва ҳанӯз дар ҳолати беҳушӣ аст. Аммо духтарат бошад, захми сахт бардошта якчанд соат пас аз дунё рафт. Не, ин наметавонад дуруст бошад, не. доктор, зани ман кай ба ҳуш меояд? зани шумо осеби сахти сар дидааст. ӯ ҳаргиз ба ҳуш намеояд. худовандо, ту дар инҷил гуфтаӣ, ки ту худованди шифо ҳастӣ. ман медонам, ки ту метавонӣ ба Янран шифо бахшӣ. хоҳиш мекунам, ба ӯ шифо деҳ. худоё, ба ту рӯ меорам, худоё. чӣ шудааст? кӯдак таби баланд дорад. чаро шумо дар ин ҷоед? Оҳ, чӣ шудааст? чаро шумо ҳанӯз дар ин ҷоед? чӣ шуд? рафтем. кӯдакам худро хуб ҳис намекунад. ту акнун розӣ? худро хуб ҳис намекунад? ӯ берун баромада шуморо кофт ва сармо хӯрд. пас мо бояд ба беморхонаи шаҳр равем. ба беморхона? таби кӯдакон ягон ҷои ханда надорад. он метавонад шадидтар гардад. ин кори ту нест. хабарнигор жанг аз шаҳр ӯ беҳтар медонад. чаро мо? ту хабшин. лутфан шитобед ва рафтем. ҳаёҳу накун. биё боромонро барбандем ва ба назди доктор Лонг равем. ягон чизи ҷиддӣ нест. ин масъалаи кӯчак аст. ман каме роҳат карда доруамро истеъмол мекунам. то пагоҳ ӯ хуб мешавад. ин дафъа кадом ранг? ба гумонам сурх. пӯчи қатъан сабз. гуймин, ҳабҳои сурхи рангамро гир. ҳабҳои сурхи ранга? ҳа, ман рост будам. бас кун. бас мекунӣ? доктор Лонг, бале, дафъаи охир CAOU ҳабҳои сурхи рангаро барои шикамдард истеъмол кард. вале ин дафъа бошад, ӯ таб дорад. доруи ман барои тамоми бемориҳо хуб аст, новобаста аз он ки бемори шикамдард аст ё таб. доктор Лонг, бигузоред бубинам, шумо кадом доруро ба кӯдак медиҳед? ин омехтаи махфии ман аст. омехтаи махфӣ? ана, онҳоро бигиред ва нигаҳ доред. шумо лоақал зарби набзашро бисанҷед. оё шумо танҳо баъди донистани бемориаш танҳо ба ӯ дору таъин намекунед? ту чӣ тавр чунин гап бо ман мезанӣ? ҳама медонанд ки ман дар ин деҳа духтур ҳастам. ту чӣ ҳуқуқ дорӣ ки бо ман чунин ҳарф мезанӣ? ту кистӣ ва аз куҷо ҳастӣ? хашмгин машав. ин одам дар ин ҷо чӣ кор мекунад? беҳтараш CAOU-ро ба дигар ҷой ба табобат бурдан лозим аст. ҳабҳои доктор Лонг CAOU-ро қаблан ҳам сиҳат карда буданд. моро танҳо гузор. доктор Лонг, ҳабҳои сурхат таъсир карда истодаанд. албатта.
шитобед. Тезтар. чӣ шуд? таби кӯдак бо шиддат мешавад. шитобед, рафтем. Эй! доктор Лонг, оли Сяо Ю бадтар шуда истодааст. худаш чӣ гап аст? ташвиш накашед, ман дору меорам. ман фикр мекунам ки ин дафъа бароямон ҳабҳои сабз дар коранд. вале ман фикр мекунам ки ҳанӯз сурх лозим аст. гуймин ин дафъа ҳабҳои сиёҳро гиред. оҳ, ҳабҳои сиёҳ, даҳонатро пӯш ки туро мепурсад. доктор Лонг, ин аз рӯи адолат нест. бори охир вақте кӯдакам бисёр бемор буд, шумо ба ӯ ягон ҳаби сиёҳ надодед. кӯдаки гуймин танҳо таб дорад. ва Липинг, чаро ту ин суханони пӯчатро баҳс намекунӣ? шумо танҳо 3 намуди ҳаб доред баъди додани ҳаби сурх. бемории кӯдакат аз бемории кӯдаки ӯ фарқ дошт. тартиб дигаргун аст. вақте ки табобат ба бемориҳои гуногун расонида мешавад. шумо то чӣ андоза медонед? шумо чӣ кор мекунед? ҳама кас инҷо гӯш кунед. доктор Лонг танҳо 3 намуди ҳаб дорад: сиёҳ, сабз ва сурх. ҳамаи онҳо қалбакӣ ҳастанд. онҳо ба ҳеҷ чиз даво нестанд. во онҳо дар ҳама ҷо ҳастанд. ман ба ту кӯмак мекунам то онҳоро бигирем. тараф гирифтани ӯро баҳс мекунӣ? доктор Лонг, ҳамин тавр не? ҳабҳои шумо танҳо 3 ранг доранд. гӯш кун, ранги рӯи духтур парид. доктор Лонг, шумо аз ҳабҳои зиёд истеъмол кардаед. ҳамаи онҳо қалбакӣ ҳастанд. кӯшиш накунед ки ӯро ҳимоя кунед. ҳамаи онҳо қалбакианд. онҳоро нагиред. бас кунед, биёед кӯдакро ба шаҳр барем. доктор, ӯ чӣ хел худро ҳис мекунад? таб дарди сабук аст. мо ӯро сӯзан задем ва ҳоли ӯ ҳоло хуб аст. вале оё шумо медонед ки ӯ дарди дили модарзодӣ дорад? оҳ, ин чист? дили одам ба мисли муҳаррики мошин аст. дили муқаррарӣ дорои 4 даҳлез аст, вале сиёҳию танҳо 2 то дорад. 2 даҳлези он хурд шуда истодаанд. азбаски дили ӯ ғайримуқаррарист, ин ҳолат ба кори мувофиқи тамоми ҷисмаш таъсир расонд. он ба фишори пасти хун оварда мерасонад. бинобар ин вақте ӯ роҳ меравад, нафасаш тангӣ мекунад. дар ҳолати ҷиддитар ӯ метавонад аз ҳол афтода бимирад. мо бояд чӣ кор кунем? ин як мӯъҷиза аст ки ӯ то ҳол бе ягон боруворӣ зиндагӣ мекунад. вазъияти ӯ муташанниҷ аст. дили ӯ метавонад ҳар лаҳза аз кор монад ва ӯ метавонад бимирад. оё ягон роҳи наҷот додани ӯ вуҷуд дорад? ӯро ҷарроҳии дил кардан дар кор. ин як ҷарроҳии мураккаб мебошад ва танҳо беморхонаҳои калон дар шаҳр метавонанд онро амалӣ кунанд. он камаш 100 000 юан меистад. табобат кардани ӯ мушкил мешавад. доктор, ӯ ба ҳуш омад. акнун ҳама хуб аст. бо ӯ биистед. ташаккур доктор. Сиёҳию. падар, модар ва амак, шумо ҳама инҷоед. Сиёҳию бемор аст. хуб бош ва хуб истироҳат кун. ман хубам. ту хуб нестӣ. агар қабул накунӣ, ту дигар духтарчаи дӯстрояки модарат нестӣ. модарҷон, ман шунидам ки духтур худи ҳозир чӣ гуфт. Сиёҳию. падарҷон, ман хубам. ман мехоҳам танҳо роҳат кунам ва метавонам хона равам. ба ман ҷарроҳӣ лозим нест. он қиммат аст. ҳамин тавр не, амак? Сиёҳию, тез нашав ва ба духтур гӯш кун. агар не, ман дигар ба ту хундан навиштанро ёд намедиҳам. майлаш. Сиёҳию гӯш мекунад. гирья накун, модарҷон. хуб, модарат гирья намекунад. ту чӣ кор мекунӣ?
ман барои сиёҳою дуо мекунам то ӯ хуб шавад. оё ин ёрӣ мерасонад? агар ба худо боварӣ дошта бошӣ, худо туро гӯш мекунад. хабарнигор жанг, шумо бароям дуо мекунед? худоё, мо бо чанд мушкил рӯбарӯем. ба сиёҳою кӯмак лозим аст. лутфан ба мо қувват деҳ. бо номи худо дуо мекунем. омин. Amen. дароед, лутфан дароед. бубахшед, инҷо каме бетартиб аст. биёед, ман шуморо ба утоқатон мебарам. дароед, утоқи шумост. эй, сюан, тезтар биё ба ин нигар. имрӯз рӯзи мавлуди шашуми духтарчаи азизатон аст. нигар, як торт аз модарат. хушрӯй, ҳаминтар не? Happy birthday to you. Happy birthday to you. хабарнигор жанг, барои чӣ шумо ба сиёҳою ва мо ин қадар меҳрубонед? Birthday to you. 好，吹蜡烛。 духтарони мо ба ҳамдигар бисёр монанданд. 跟我的女儿太像了。你看， ман бояд ҳарчи бештар кӯшиш кунам то бемориашро табобат кунам. пас зану кӯдакат дар куҷоанд? Happy birthday to you. 亲爸爸一下，来来来来。алан, бубахшед, хабарнигор жанг рафт. 记者有事儿出去了。 ман ба шумо чӣ кӯмак расонида метавонам? шумо? номи ман сю юан аст. ман аз деҳа ҳастам. ман дӯсти алан. оҳ, ман ҳамсояи алан мебошам. шумо метавонед маро хонум лин номед. чаро шумо инҷоед? 我们来 мо дар шаҳр барои он ҳастем ки духтарам сиёҳаю бемор аст. ӯро ҷарроҳии дил кардан лозим аст, вале мо аз ӯҳдаи он баромада наметавонем. хабарнигор жанг одами меҳрубон аст. ӯ барои мо кӯмак карда истодааст ки барои сиёҳаю маблағ ёбем. хуб, духтаратон ҳоло чӣ тавр аст? ӯ лозим нест ташвиш кашед. ӯ сиҳат мешавад. агар ягон кӯмак аз ман лозим шавад, ба ман гуфта диҳед. 告诉我，我会尽力帮你的。 ин меваҳоро ба алан диҳед, лекин ба ӯ нагӯед ки инҳо аз мананд. барои чӣ шумо ӯро интизор намешавед? ӯ зуд боз мегардад. ҳеҷ гап не, ӯ шояд маро дидан намехоҳад. мо боз гуфтугӯ мекунем. майлаш. янран, ман худи ҳозир аз деҳа баргаштам. ман бо як духтарча шинос шудам. 小女孩， номи ӯ сиёҳою аст. 你知道吗？
ӯ айнан монанди духтарамон мебошад. 可是 ӯ бемории дили модарзодӣ дорад. 性心脏病， ман ӯро ва оилаи ӯро овардам то дар хонаамон зиндагӣ кунанд. 他们家 ман тамоми кӯшишамро ба харҷ медиҳам ки ба Сяою кӯмак кунам то бори дигар сиҳат шавад. Сяою, сяою ту чӣ хел ҳастӣ? худро нороҳат ҳис мекунӣ? модарҷон, ман амакро дар хобам дидам. ӯ гирья мекард. бечора. 一直在哭，可可怜了。 гирья накун, сяою. шояд амак аз барои он гирья мекард ки зану духтараш дигар бо ӯ нестанд. духтараш даргузашт ва занаш бошад дар ҳолати беҳушист. о, онҳо дар куҷоянд? оилаи алан ба садамаи мошин дучор шуд. духтараш даргузашт ва занаш бошад дар ҳолати беҳушист. ӯ гуфт ки сяою ба духтараш хеле монанд аст. ӯ одами хеле бечора мебошад. 其实亚伦他比咱们都可怜。 о, чаро ман тавонистам ки пештар нисбати алан ин қадар густов бошам? 说是个好 амак одами хуб аст. умедворам ки занаш ба зудӣ мехезад. 起来。 сяою, гирья накун. бимон, зани амак хуб мешавад. 好起来，小雨 сяою низ хуб мешавад. 起来。 бубахшед, ба шумо халал расондам, ҷаноби Лин. оҳ, ин шумоед, ҷаноби Жанг. шумо маро чӣ номидед? оҳ, ман гумон кардам ки шумо ҷаноби Лин ҳастед. 这个时候都 ӯ дар ин ҷо ҳар шаб бо хонум Лин мебошад, то аз занатон боздид кунад, бо ӯ гап занад. 哎，别说 ба назари ман таъсир карда истодааст. зани шумо худро беҳтар ҳис мекунад. 好多了。 ман шуморо танҳо мегузорам. хуб, ташаккур. оҳ, бубахшед. интизор шавед. ҷаноби Лин, аз он рӯзе ки ин рӯй дод, 我也经常做梦， ман дар бораи давраҳои хуб бо оилаам хуб дидам. 想起我妻 хуб 子 дидам 做的饭， занам мепазад. 为我煲的汤，想 ӯ 起 бошад 以为 дар 他 дастам 的 ҳаст. 样子， ба вақте ман бедор шудам, 我忽然醒来，我发现 донистам ки ман танҳоям. 孤零零 дилам ҳанӯз дард мекунад. 我的心在痛。 ба мисли он ки гӯё бо корд халонда бошанд. ҷаноби Лин, ман дигар шуморо бад намебинам. 对不起，我是 маро бубахшед. ман чизи бисёрро аз даст додам. ман ҳатто намедонам ки чӣ тавр ба ту бубахшам. ман мехоҳам ба шумо барои хабар гирифтан аз занам ҳар шаб ташаккур кунам. ман ба худо дуо мекунам то маро биомӯзад ки чӣ тавр бубахшам.
бубахшед хонум Лин, вале Сяою исрор мекунад ки мо ба наздаш равем. Баъди он чӣ ӯ шунид. хонум Лин, он рӯз ман бо шавҳарам дар мошин суҳбат мекардам ва мо мушоҳида кардем ки мошини Алан ба мо ниҳоят наздик буд ва баъд мо хеле ғамгинем. 我和我先生都非常难过。 мо ҳар шаб ба беморхона меоем ва бо ӯ гап мезанем. умедворем ки ӯ ба ҳуш меояд. мо кӯшиш кардем ки бо Алан гап занем, вале ӯ аз мо худро канор мегирад.说来也怪，有的时候 вақте ман ӯро во мехӯрам 又很害怕。 ман метарсам ки бо ӯ рӯбарӯ шавам. мо медонем ки ӯ ба мо нафрат дорад ва мо сазовори нафратем. 他是该恨我们的，是我们造成的这一切。 аз баски мо онҳоем ки боиси ин шудем. 我们 хонум Лин, худро айбдор накунед. ин танҳо садама буд. 意外啊！ ин гуноҳи шумо нест. ман хеле хурсандам ки бо шумо имрӯз суҳбат дорам. Алан? эй ҳама кас, хайр. ман худи ҳозир бо Алан вохӯрдам. ман инчунин бо ӯ дар беморхона вохӯрдам. хабарнигор Жан, ба ман гӯш кунед. ман медонам ки ба шумо чӣ рӯй дод, вале шумо бояд бидонед ки инро ҷаноб ва хонум Лин қасдан накарданд. фарқ надорад ки ин қасдан буд ё не, вале чаро ин маҳз бо ман рӯй дод? чаро? амак, сяою, ту чаро ҳанӯз хоб намеравӣ? ман хоб дидам ки чӣ хел амак гирья мекард. сяою, чашмонат сурханд. оё ту ҳақиқатан гирья кардӣ? не, амак шаби гузашта он қадар хоб накард, бинобар ин чашмони ман сурханд. бубахшед амак, ман касе будам ки исрор кардам аз хонум Лин дидан кунем, баъди он ки ман оиди садамаи шумо шунидам. ман метавонам гӯям ки онҳо низ хеле ғамгинанд. бале, онҳо ҳатто нисбати ман ғамгинтаранд. амак, шумо онҳоро мебахшед? ман боварӣ надорам. ман мехоҳам онҳоро бубахшам, вале ин кори мушкил аст. 我很难做到。 модари ман китоб дорад. китоб мегӯяд агар мо мехоҳем ба мо бубахшанд, мо бояд дигаронро бубахшем. 先原谅别人， агар амак онҳоро набахшад, онҳо боз ҳам ғамгин мешаванд ва пас чӣ тавр онҳо амакро бубахшанд? 叔不原谅他们，他们又会怎么原谅叔叔呢？
сиаҳою хеле зирак аст. амак, оё ту мехоҳӣ бубинӣ ки сиаҳою менависад? бале, барои амакат бинавис. оё ин номи сиаҳою нест? бале, амак низ хеле зирак аст. Нет. ба ҷои пур кардани майнат бо нафрат, хоксорона ба худо таслис шав. 自己交给上帝，你 низоъҳоят гум мешаванд 消失无踪。 ва фишорҳои дохилият нопадид мешаванд. он гоҳ зиндагиятон оғоз мекунад барои чизе биарзад. 意义，你将会被 зиндагият маънои нав мегирад. ту бо орзу ва интизорӣ пурқувват мешавӣ. 充满期待，被赋予一股生命力。 худоё, ҳоло ман мефаҳмам ки ту мехоҳӣ ки ман бахшиданро омӯзам. ин озмоиш ба ман тавон медиҳад ки биомӯзам чӣ тавр ба нафрат ғолиб оям. акнун ман мефаҳмам. ҳей, ман тамоми шаб дар бораи алан фикр кардам. ман хуб хоб накардам. инҷо низ оё шумо фақат дар бораи ин чиз фикр мекардед? ман бо хурхури баланди шумо бедор шудам. он ба мисли трактор буд. трактор? чӣ сухани пуч? субҳ бахайр, сюан. субҳ бахайр, хонум Лин. сюан, дар бораи шаби гузашта? субҳ бахайр, хонум Лин. алан. бадтар меравӣ? бале, ҷаноби Лин, чӣ тавр аст? ӯ хуб аст. то боздид. оҳ, бале. ӯ ба ман салом гуфт. ӯ воқеан ба ман салом гуфт. ман бояд ба шавҳарам гӯям. ман бояд ба шавҳарам гӯям. гӯш кун, алан, сюан субҳонаи ғарбӣ тайёр карда истодааст. биё, бихӯрем. шумо ба мо чӣ нигоҳ мекунед? алан, ба мисли ту дар миёни мардуми шаҳр ёфтан мушкил аст. ҳатто дар деҳаи мо ёфтани касе ба мисли ту мушкил аст. ба мисли ман чӣ? агар ман ба ҷои ту мебудам, ба ҷаноби Лин як мушт мефуровардам. ба ростӣ, бо зулм чизеро наметавон ҳал намуд. ба ман фарқе надорад, ба шарти он ки ман хушбахт бошам. ман тавассути сиаҳою бахшандагиро омӯхтам. ростӣ, ман фикр намекунам ки ин осон аст. сиаҳою аз барои ман бемор шуд, вале шумо ба ман бахшидед. ҳамин тавр не? алан, ман фикр мекунам ки бояд ба шумо ташаккур кунам. ман бояд шуморо ташаккур гӯям. ман бояд шуморо ташаккур гӯям. сиаҳою, сиаҳою, шитобед, ба беморхона рафтем. доктор, сиаҳо, ҳоли сиаҳою чӣ тавр аст? ба ӯ чӣ шуд? гӯем ин. майлаш, бубахшед, ӯ ҳассос аст. бале, ман фаҳмидам, вале бемориаш шиддат меёбад. агар мо ӯро фавран ҷарроҳӣ накунем, ӯ меморад. падарҷон, модарҷон, амакҷон. сиаҳою, мо дигар интизор шудан наметавонем. туро бояд фавран ҷарроҳӣ кунанд. ҳамаш хуб аст. падару модарат барои ту духтури беҳтарин меёбанд. майлаш?
рост аст модарҷон. ҳа, хеле хуб мешавад. хеле хуб. ою хаста аст. ӯ бояд дам гирад. мо ҳанӯз барои ҷарроҳӣ маблағи кофӣ надорем. илова бар ин, мо ҳатто ягон беморхона барои ӯ наёфтем. ҳоло бояд чӣ кор кунем? хуб, мо бояд ҳар вақт як қадам гузорем. ана тамоми он чӣ ки мо то ҳол метавонем кард. боз барои кӯдак чӣ метавонем дастрас намоем? биёед ду куртаи дигар барояш харем. эй, гуймин! доктор Лонг, шумо дар шаҳр чӣ кор мекунед? О, хуб, зеро ки як одам маро барои дидани маризаш даъват кард. ман фикр кардам шумо мардуми шаҳрро бад мебинед. хуб, муносибатҳои мо метавонанд дигар шаванд, дуруст? бале, ман низ аз мардуми шаҳр таассуроти бад доштам. бале, баъди шинос шудан бо Алан, ман фаҳмидам ки мардуми шаҳр низ меҳрубонанд. шумо чӣ? мо барои ҷарроҳии сиёҳию омадем. ҷарроҳӣ? нархи он баланд аст. ман низ дар бораи ин ташвиш дорам. воқеан сиёҳию ба ин ҷарроҳӣ ниёз надорад. ман духтури хеле хуби муъҷизаоварро медонам. ӯ одамони зиёдро табобат кард. ҳатто одамонеро ки беморхонаҳои калон натавонистанд табобат кунанд. табобати ӯ метавонад ба сиёҳию шифо бахшад. воқеан? бале, биёед ман ба шумо гӯям ки то чӣ андоза он табобат хуб аст. агар шумо худро буред, он хунравиро фавран боз медорад. агар шумо санги талха дошта бошед, ӯ онҳоро мешиканад. агар шумо саратон дошта бошед, ӯ росто ба ҳуҷайраҳои саратондор меравад ва онҳоро нобуд мекунад. аммо сиёҳию дар дилаш сурох дорад. ин ҳатто беҳтар аст. он сурохиро ёфта даррав онро пур мекунад. во олиҷаноб! доктор Лонг, ман он духтури муъҷизаоварро биёр. ман он доруро мехарам. дидани ӯ мушкилӣ надорад. ин тайёр кардани ин доруи сернок хеле мушкил аст. бинобар ин он қиммат аст. доктор Лонг, мо барои ҷарроҳӣ пул надорем. шумо шароити моро медонед. мо воқеан барои он дору ва маблағ надорем. бале, доктор Лонг, аз барои сиёҳию ман ҳама чиро фурӯхтам. ягона чизе ки мондааст хона ва чанд бус. бале, ин барои шумо осон нест. вале барои табобат кардани сиёҳию шумо метавонед фурӯши хонаву бузҳоро дар назар гиред. хона барои фурӯш нест. шумо чӣ хел ба он ҷо рафтед? алан, ин манам ки доктор Лонгро ба ин ҷо овардам. ту чӣ тавр ҷуръат мекунӣ ки беинсофона ба хонаам нақша мекашӣ? гуймин, ту наметавонӣ ба ӯ эътимод кунӣ. ӯ аз паи хонаат аст. не, гуймин, ман инро барои ту мекунам. гуймин, мо бояд ба Алан гӯш кунем.
бубахшед, доктор Лонг. Мо бояд ба Алан гӯш диҳем ва Сяоюро ба беморхона барои ҷарроҳӣ биёрем. О, хуб. Гуймин, оё ту медонӣ ки чӣ қадар одам дар хонаи ҷарроҳӣ зинда намонданд? Хуб бас аст суханони беҳуда. Биравед. Гуймин, ман аз барояд дар ташвишам. Ман дар меҳмонхонаи хурди назди истгоҳ мешавам. Агар фикратро дигар кунӣ, маро ёб. Шитобед. дар бораи фурӯши хонамон ҳатто умеде ҳам накаш. Чӣ? ба назарам мо наметавонем маблағи кофиро барои ҷарроҳӣ ҷамъ кунем. чаро мо аз он духтури мӯъҷизанок ва дорӯи ӯ истифода накунем? чӣ агар он фоида бахшад? шумо маро фиреб намедиҳед, ҳамин тавр не? фақат ба худ гӯш кун. оё мардуми шаҳр фикри туро бурданд? мо дӯстони қадимием. оё ман туро фиреб медиҳам? шумо метавонед хонаи дигар созед, вале саломатии Сяою наметавонад интизор шавад. доктор Лонг, ман барои сеҳат шудани Сяою ба он дорӯи сеҳрнок эътимод мекунам. ҷои ташвиш нест. ман меравам ва он духтурро дида ва дорӯи сеҳрнокро бароятон меорам. хуб, бозгард ва ба навигариҳои хуби ман интизор шав. майлаш, мо дӯстони дерина ҳастем. боқӣ бо итминон бош. ман туро фиреб намедиҳам. майлаш. Сююан, лутфан ором шавед. Суръати шумо кӯмак намекунад. хуб, ман оиди ӯ дар ташвишам. ӯ доим ба ман мегӯяд ки ӯ куҷо меравад. оё ӯ доктор Лонгро мекобад? ман чунин фикр надорам. чаро мо ками дигар интизор накашем? сипас мо рафта ӯро мекобем. шумо куҷо будед? шумо дар куҷо будед? мо оиди шумо хеле дар ташвиш будем. ман гурусна будам. ман ғизо хӯрдам. оё шумо ба гуфтани доктор Лонг рафтед? не, ман нарафтам. оё мо ба ҷарроҳӣ розӣ шудем? бигзоред ба шумо гӯям, ман қариб ки шуморо дар он ҷо кофтам. пас набошад ягон ниёзе надорад. биёед барои Сяою борамонро бандем. эй, дар сари нарангуштатон чист? ин равған аз хӯроки ман аст. оё шумо ба дидани доктор Лонг рафтед? гап занед, баландтар гап занед. гап занед. хуб, ман ба дидани доктор Лонг рафтам то дорӯи сеҳрнокро барои табобати Сяою харам. шумо аблаҳед. чунин дору вуҷуд надорад. ӯ шуморо фиреб дод. доктор Лонг маро фиреб намедиҳад. шумо ноумед ҳастед. ман меравам то ӯро ёбам. баргардед. оё шумо фикр мекунед ки ӯ ҳам ба мисли шумо аблаҳ аст? ӯ ҳоло хеле дур рафтааст. ба истгоҳи қатора равед. ба пулис занг занед.
чипта барои датун. қатора баъди 1 соат меравад. хуб. биёед дар утоқ интизорӣ кобем. бале? бубахшед. О! доктор Лонг, ӯро боз доред. дар ин ҷо. боз доредаш. доктор Лонгро боз доред. чаро маро боз доред? ман духтурам. шумо иштибоҳ кардед. Лонг Сяоганг, шумо одамони зиёдро фиреб додаед. аз паси мо ба истгоҳ бармегардем. рафтем. алан, агар шумо намебудед, хонаам ҳоло барбод мерафт. шумо чӣ хел донистед, ки доктор Лонг ҳилагар аст? оё шумо надидед, ки ӯ доим як мурдонро бо худ дорад? ӯ худро омода карда буд. ӯ на фақат шуморо фиреб дод, балки бисёр дигар одамонро низ. ин ба хотири Сяою аст. агар чунин намебуд, шумо оиди фурӯхтани ин чизҳо фикр ҳам намекардед. нагузоред, ки чунин бори дигар рух диҳад. хуб, фоида аз доштани хона дар чист, агар Сяою бо мо набошад? алан, шумо дар бораи худои худ гап задед. аз ӯ хоҳиш намо, то тамоми ҷаҳонро хабар намояд, ки мо ба кӯмак муҳтоҷем. шумо чӣ гуфтед? ман гуфтам, ки аз худо хоҳиш намо, то тамоми ҷаҳонро хабар намояд, ки бубинанд, оё ягон одами раҳмдил ҳаст, ки метавонад ба Сяою кӯмак расонад. ман як фикр дорам. рафтем. алан, гӯш кун. акси Сяою инҷост. шумо инро чӣ хел кардед? ман акси Сяоюро дар интернет пахш кардам. мо ба тамоми ҷаҳон хабар медиҳем, ки дар бораи ҳолати ӯ фаҳманд ва ҳатто ба онҳо якчанд манзараи зебои деҳаатонро нишон медиҳем. барои одамон онҳо хуш меоянд ва эҳтимол онҳо кӯмак кунанд. яъне бо чиз метавон ба тамоми ҷаҳон дар бораи мо гуфт? хабарнигор жан, оё ин расм метавонад дар он ҷо ҷо гирад? ин расм ин акси модари ман аст, бо як духтари хориҷӣ, номаш Нелсон Белл ва духтари ӯ. модарам мегӯяд, ки Нелсон Белл бисёр машҳур аст. бисёр одамон ӯро медонанд. шояд ин кӯмак кунад. ин акс ҳатман кӯмак мекунад. алан, оё тамоми ҷаҳон инро низ хоҳанд дид? албатта. оё ин худои шумо нест? ин худои ман нест. он ба ман таълим намедиҳад мубодила ва бахшиш кунам. алан, шумо ҳанӯз хоб накардаед? не. дар блоги ман посухҳои зиёде ҳастанд. бисёр одамон оиди Сяою дар ташвишанд. ба онҳо инчунин манзараи деҳаатон маъқул аст. дар ҷаҳон ҳанӯз одамони меҳрубон ҳастанд. алан, ман дигар чӣ кор карда метавонам? ҳеҷ чиз. шумо рӯзи вазнин доштед. барвақттар хоб равед.
хуб, шумо низ барвақттар хоб равед. Хуб. ман медонам ки ин китоб вақти зиёде дар дасти ту аст. ту фаҳмидӣ? ту онро дар ҳамон мизи хурд дар хона пинҳон карда будӣ. пас ту дигар ба ман хашмгин нестӣ агар ман боз бихонам ва бинвисам? қаблан ман ба ту мегуфтам ки ин бефоида буд, вале баъди шиносшавӣ бо Алан ман чизи бисёр омӯхтам, ба мисли фаҳмиш ва бахшиш. алан ба мо аз он рӯзе ки бо ӯ вохӯрдем кӯмаки зиёд расонд. 太多了。 ҳей, ман як фикр дорам. чӣ? 干嘛呀？ шумо чӣ кор мекунед? гап занед. биёед, имрӯз мо мехоҳем аз занатон дидан кунем. 哎呀，进来吧。 хабарнигор жанг. Алан, ҳама инро ту кардӣ? беҳтараш бо мо биравем. 不， не, беҳтараш мо гап мезанем. хуб, шурӯъ кунед. 去吧。 Алан, ман медонам 我不 ки 能， наметавонам ва ҷуръат надорам 我也不敢 аз ту бахшиш пурсам. 宽恕。可我 вале ман кӯшиш мекунам ки захми дили шикастаатро тоза кунам. 填补你胸口破裂的洞。我 ман 现在 пул надорам. 多少钱？ бинобар ин ман барои ҷарроҳии сиёҳию кӯмаки зиёд расонида наметавонам. 不说， вале ман мехоҳам диламро бо дили ӯ иваз намоям. ту чӣ? ту девонаӣ магар? ман девона нестам, ман ҷиддӣ мегӯям. хезед, лутфан хезед, чунин нагӯед. 林先生， ҷаноби лин, ман бо он чӣ ки худи ҳозир гуфтем муассирам. 我已经很感动了。 вале чӣ тавр метавон дили калонсолро бо дили кӯдак иваз кард? 小雨说的对， сиёҳию дуруст мегӯяд. агар мо ба дигарон набахшем, чӣ тавр худо ба мо мебахшад? 这段 то ин муддат ман ягона одаме нестам ки азоб мекашам. 是我 аз барои корҳоям шумо низ азоб кашидед. 多的痛苦。 ман бояд аз шумо бахшиш пурсам. оё шумо маро мебахшед? ташаккур. ташаккур. хуб, бар гузашта салавот. 已经过去了。 дигар худро айбдорӣ ҳис накун. бале, ин манам. чӣ? океан? хуб. гумин, сюан, хабари хуш. 消息， як мутахассиси дил блоги маро дар интернет дид 我发布的消息 ва ӯ шинохт ки доктор Нелсон Белл ба падари ӯ низ кӯмак кардааст ба мисли биби сиёҳию. бинобар ин қарор дод ки сиёҳиюро бепул ҷарроҳӣ мекунад. олӣ! эй, маро поён гузор, нафасам тангӣ мекунад, маро поён гузор. олӣ! падарҷон, модарҷон, оё мо аллакай бисёр мӯъҷизаҳо ба даст овардем. ин мӯъҷизаи дигар мешавад. ҳатто агар ман тоби ӯро надошта бошам ҳам. сиёҳию шуморо дар биҳишт хоҳад дид. сиёҳию модарат туро ҳанӯз намемонад ки ба биҳишт равӣ. сиёҳию сиҳат мешавад.
амакҷон, барои кӯмакатон ташаккур. Сяою, ту худро ташаккур кун. Ту дар аксе ки дар интернет пахш кардем чунон безеб будӣ. Амакат онро баъди ҷарроҳият ба ту нишон медиҳад. хуб, лутфан дар ин ҷо биистед. шуморо дигар иҷозаи рафтан нест. доктор Жао, чӣ тавр? Салом, ман пештар банд будам, бинобар ин ҳанӯз бо шумо гап назадам. Доктор, духтари ман чӣ хел аст? Оё шумо падари Сяою ҳастед? Бале. Сяою ҳоло суст аст, фишори хунаш каме паст аст, вале умуман ҷарроҳӣ бо муваффақ гузашт. Ташаккур, ташаккур. Ташаккур. Ба чашм. машғулед? оё шумо ҳафтаи оянда ба кор меравед? боратонро қариб мебандед? қариб ки тамом кардам. оё ман ба шумо ягон чизи дигар карда метавонам? ман мехоҳам худои туро донам. олӣ, оё шумо дар зиндагиятон ба худо рӯ меоред? пас лутфан баъди ман такрор кунед. худоё, ман медонам ки ба ту равиши зиндагии ман маъқул нест. ман мехоҳам дигар гуноҳ накунам. ман дар зиндагиам ба ту муҳтоҷам. хоҳиш мекунам ки гуноҳҳои маро бубахшӣ. ман боварӣ дорам ки ягона писари ту исо аз барои ман дар салиб ҷон дод ва ин ки ӯ қабр шуда баъдан эҳьё шуд. лутфан ба ман зиндагии умедбахшро ато кун. ман туро ба зиндагиам роҳ медиҳам. ман туро пайравӣ мекунам ва бо дигар масеҳиён дӯстӣ мекунам. бо номи исо дуо мекунам. амин. алан, ташаккури зиёд барои ҳамаи кӯмакҳоят. ҳамаи оилаи ман хеле сипосгузоранд. ҳеҷ гап не, ман танҳо як зарраро иҷро кардам. амакҷон, шумо бояд Сяоюро ба ёд дошта бошед. Сяою, ту низ бояд амакатро дар хотир дошта бошӣ. амакҷон, ин варақча барои туст. ба ман модарам дар навиштанаш кӯмак кард, бо умеди он ки холам зуд хуб шавад. Сяою, ташаккур. Сяою, ба ҳама хайру хуш кун. ташаккур, ҷаноби Лин. Сяою, ту бояд тез калон шавӣ. ташаккур, хонум Лин. Сяою, вақт шуд, рафтем. хайр, Сяою. амакҷон, ин низ барои шумо. Ташаккур. бародари Лин, ташаккур. Намеарзад. алан ту бояд моро тез-тез хабар гирӣ. ҳатман.
ба шарте ки ту маро бо он ҷуро пеш накунӣ. Не, намекунам. 你们走吧。 хуб, мо рафтем. хайр. лутфан чипта диҳед. амакҷон, амакҷон. амакҷон, ташаккур. сяою. хайр, сяою. 再见。 янран, ман бо сяою банд будам ва пеши ту кам омадам. ман ба ту хабари хушро мегӯям. сяою сиҳат шуд. оё ин мӯъҷиза нест? дар муддати будан бо онҳо ҳар рӯз аҷоибот пеш меомад. сяою барои ту як варақча фиристод. онро барои ту бихонам. холаҷон, ман шуморо надидам, вале фикр мекунам, ки шумо хеле зебо ҳастед, зеро мо монандем. ҳамаи мо дар интизори онем, ки бихезӣ 我们 ва мо тавонем якдигарро бубинем. 想认识你， одаме ки аз ҳама зиёд ба шумо зиқ аст амак аст. 想 ӯ одами меҳрубон аст 还是叔叔吧。 ва ӯ чизҳои зиёдро бароямон ёд дод. 我 акнун мо ҳар рӯз хушбахт ва роҳат ҳастем. ман умедворам, ки шумо мехезед 每天过得都很开 ва 心。 бо мо бозӣ мекунед ва мисли мо хушбахту роҳат бошед. 早点醒过来，跟我们一起玩，跟我们一样开心平安。 дили ман ҳоло беғам аст. аз ту чӣ? оё ту низ чунин эҳсос дорӣ?